صادر نمودن جنایت‌های خصوصیتی وزنین سرشیده یا اینکه نه از ماه اکتبر سر می‌شود در داگ یک بار ریسک کرده روم چی میگین اکا؟ سلام тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. Федератсияи Русия қонуни нав қабул мекунад. Дар ҳамин мавзӯъ камтар суҳбат мекунем, бо диққат гӯш кунем. Чхеле ки медонед Россия 20,000 патенти муҳоҷирора аннулировать кардагиай. Касе ки мехоҳад донистан патентша аннулировать кардагӣ ҳастанд ё ки не, номери WhatsApp мебирояд бинависонен, проверка мекунад. Дар Федератсияи Русия дар бораи маҳрум намудан аз шаҳрвандӣ қонуни нав қабул мекунанд. Думаи давлатии Русия масъалаи ҷорӣ кардани асосҳои иловагиро барои маҳрум кардан аз шаҳрвандии Русия баррасӣ мекунад. Дар ин бора раиси Думаи давлатии Федератсияи Русия хабар додааст. Ба гуфтаи парлумони Русия пас аз баррасии аввали тарҳи қонун ки маҳрум намудан аз шаҳрвандӣ барои нақзи 72 моддаи Кодекси ҷиноятии Русия пешбинӣ мекард, вакилони Думаи давлатии Русия пешниҳод карданд. Якум, яъне ки асосҳое ки шаҳрвандии Русияра мехоҳанд бекор кунанд бо ҳамин роҳ. Содир намудани ҷиноятҳои вазнин аз қабили ташкилоти муҳоҷирати ғайриқонунӣ, ҷалб намудан ба танфурӯшӣ ва ҷиноятҳои дигари шаҳвонӣ, аз ҷумла дар шабакаҳои иҷтимоӣ корҳои бадахлоқона паҳн намудан. Ва дуюм сабабе ки метавонанд бо ҳамин шаҳрвандиро бекор кунанд, содир намудани ҷиноятҳои хусусияти вазнин ё сафед намудани дигар нафарҳо. Раиси Думаи давлатии Федератсияи Русия зикр кардааст ки вакилони парлумон ният доранд то рӯзи 23 ана ҳамин моҳ ин қонунро қабул намоянд. Барои бекор кардани шаҳрвандии Русия мақсад тааллуқ дорад, чхеле ки мо қайд кардем ду пункте ки дар иҷа омадагӣ астай. Агар аз тарафи шаҳрвандони хориҷие ки дар Русия шаҳрвандии Русияро дастрас кардагиянд содир карда шавад, паспортҳо аннулировать мешаванд. Камтар комментарияҳои шуморо хонда ва саволот ҷавоб мегардонем. Ягон нафар агар бихоҳад ки иненен мисол перевод кунад ё ки бихоҳад трудовой договор соҳибу шавад, метавонед ки номери ин ҳамин WhatsApp да бинависонед. ин одамо дар доираи қонун ҳуҷҷатгузориҳои шуморо 100% мекунанд. Метиҳамтон Восиёв нависонда. Салом ака. Зиндаву сарбаланд бошӣ. Мара прописка накарданд. То сентябра биром. Ҳичи намешавад. ғам наметиҳанд дар аэропорт. То сентябра агар обратно шумо бидроен ҳичи намешавад. Яъне ки буброену баъди моҳи сентябр даромаданӣ шавен, дигар ин муҳлати авфе ки дар Русия бигем шидагиай мегзаранд. Як нафари дигар нависондае ки салому алайкум акаи Сормон. Даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ саршида ё ин ки не аз моҳи октябр сар мешавад. Исмоилов нависонда. Акаи Сормон, раҳмат барои маълумотҳо. мо мефаҳмем чӣ гап мешавад. худованд нигаҳбонтон бошад. Зиндаву сарбаланд бошӣ бародар. мо ҳар чизе ки нашр мекунем ба хотири шумо мекунем. Ҳусейнов нависонда. Салом бародар Сорбон. Як савол доштам. То чанд сад ҳазор рубл наличка аз границаи Қазоқистон гузаштан мумкин аст? Яъне то 500 маро пурсупос мекарда бошанд. ҷавобро интизорам бародар. $10,000 хитон ҳисоб кунед ба рубл чӣ қадар мешавад? Яъне ки то ҳамин қадара аз аэропортҳо ё аз границаҳо гузарондан мумкин ҳаст. Алиев Дилшод нависонда. Салому алайкум. Худованд нигаҳбонат бошад ака. Ҳамин везди мара 6 сол меша, не ки маҳкам мегам дар дог. Як бор риск карда равам. Чӣ мегӯед ака? Шумо аз уҷа рафтанда бирен шуғли аҳолӣ, уҷа ҷои шиноснома ва раводид астай, тамоми чиза проверка мекунанд ва мегӯянд барои шумо ки кушода аст ё ки нестай. Малика нависонда. Салому алайкум ака. Ман дар реестр ҳастам. 20 июн ба Тоҷикистон омадам. Ягон штраф нарушения надорам. метавонам моҳи август гашта бирам. Амнистия то сентябра гуфтестанд. Август рафта то сентябра. Документ кунӣ мешавад? Меган ростай ака, метавонам рафта. бале, номи шумо дар реестр яке аз мақсад причинаҳое ки кушодаш карда метавонед, ҳамин ба хотири ягон ошибкарам ғалтиданаш мумкин аст. Шумо мегӯед ягон нарушение надорам, ягон штраф надорам, мисол муроҷиат мекунед, тафтиш мекунанд паспортон қатӣ, дар ин ҳолат мумкин аст ки номтона бардошта кунанд. Али Усмонович нависонда. Салом бародар. Барои VPN якчанд сар садоҳо биромадааст ки агар дар телефон VPN дошта бошӣ маҳкам мекунанд. баъзе нафарон мегӯянд VPN аз байн бурдиянд, дар комментариҳо ҳастай. баъзе нафарҳои гуна суханҳоам навишонданд.
аввале ки мақсад нотиинҷиҳо дар русия сар шидагӣ буд, касе ки VPN истифода мебурд огоҳиш карда буданд ки мақсад ба ҷавобгарӣ кашида мешавад, вале айни ҳол ба назар нагирифтесан ҳамин чиза. лекин ба ҳар ҳол чизере ки таъкид кардан, хотиррасон кардан, ӯ чиза риоя кардан дар кора. ва дар мавзӯи аз байн рафтану нарафтанаш информатсия ростига ман надидам. информатсияи аниқ ки ёфтем ва дидем, баъд ба шуморам пешниҳод мекунем. зинда ва сарбаланд бошен. барномаи имрӯзамона ҷамъбаст мекунем. худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.